ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, шахсиятое ки ҳаррӯза моро тамошо мекунед. Имрӯз 19 декабри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои назди ҳавлигӣ аз ҳар як гӯшаву аз ҳар як канали телевизион тамошо кунем бачаҳо. баъдан барои қабули реклама шумо дорои хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки барои реклама кардан доред дар WhatsApp рӯй кунед. Рекламаш мекунед дар YouTube, TikTok, Instagram, Telegram, хулоса дар якчанд YouTube каналҳо, дар ҳамаи сайтҳо реклама гузорӣ карда фурӯштан мегузорем бачаҳо. дар видео лайк монед, дар канал подписатсия кунед. Аз куҷо хона дар кор, замин дар кор, квартира дар кор, то чанд сума, чанд квадрат, чанд сотиқ чизе ки дар корай дар таги комментария видео нависонед. Худо хоҳад навор мекунем, пешотон мекунем. навора шурӯъ мекунем, видео навора то охир сабр карда бачаҳои азиз тамошо кунем. дӯстон, телеграм канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москваски област кор мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат, пряма Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебаранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеҳ Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликӯ. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстон азиз, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. нафаре ки аз ноҳияи Фархор хонаи назди ҳавлигӣ бо нархи дастрас хоҳиш карден, марамат қабул шинед. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ масоҳати 10 сотиқ замин дорад, дорои 3 ҳуҷра, пушти застави 4 румда қарор дорад. ноҳияи Фархор 200 000 нарх дорад. ремонтош бад нест, боли мени барои зиндагӣ кардан тайёр. 200 та муомила дорад. хеле нархҳо бачаҳо ред каред ка мешавад. пушти застави 4 медоред, зиндагӣ мекунед тамом. ҳама шароитҳои зиндагиро дорад. одамое ки аз Фархор хонаи арзон хоҳиш кардем, ина меша мо навор кардем, пешниҳод кардем, яъне ки мақсад ёфтем. фақат дӯстон дар рафт тамошои навор адуши дастгирӣ, лайкотон қати, комментотон қати дастгирӣ кунед. худо хоҳад Саудо ТВ бо далчи дар хизмати шумо. дӯстон, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира дар 6-ум этажа. масоҳаташ якхонага 36 метри квадратӣ, 160 000 сум нархаш. кӯчаи Исмоили Сомонӣ, шаҳри Кулоб. хонаи фурӯшӣ дар Кулоб, кӯчаи Исмоили Сомонӣ, чорраҳаи Ҳоҷи Мирзо. 200 метр аз роҳи калон. хона дуртар қарор дорад. хуб, дар 6-ум ошёна. дом 6 этажа. канализатсия ҳастае. об свет доимӣ ҳастае. 160 000 сум нархаш, боз муомила дорад. нафаре ки квартираи арзон аз Кулоб хоҳиш кардем, ина меша мақсад мо ёфтем, навортон кардем. хай маъқултон боша агар занг бизанед, маъқул набоша агар далчи навора тамошо кардан гиред бачаҳо азиз. чизе ки шумодан лозим астай комментария кунед. ҳаракат мекунед ки мо комментари шуморо бихонем, аз рӯи хоҳишоти шумо навораи баднара пешниҳод бикунем. хона дар ҳамин дом қарор дорад. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшимон. боз квартираи фурӯшӣ дар ҳамин дом қарор дорад. духонага квартира дар 3-ум этаж, масоҳати 62 метри квадратӣ, дар кӯчаи Исмоили Сомонӣ, ноҳияи Рӯдакида қарор дорад. 280 000 сомон, 62 квадратный метр бачаҳо азиз. дар Ленский район, назди поликлиникаи Нав. об свет мега доимӣ, 2 лифт дорад. иҷозати ремонт ҳастае. доме ки дидесен дохили хонаша
ҳамин дом худаш мега дӯстон тайёрай. Дом тайёрай, масоҳатшам калон 60 квадрат. бачако 280,000 сум нархи созай. дар ин давр замони ҳозир ки ҳама қиматӣ 62 квадрат 280,000 дар ҳолати коробка савдо мешавад. мегирен далши хитон корш мекунен. ягон 100,000 ам аз худаш кинен. иншоалло баъд аму фасон масоҳат хай калон агар сехонага ам кинен мешавад. сехонагаи боли мени када мешавад. дӯстон мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астае ки духонага квартира дар соколни этажай. духонага соколни этаж 65 метри квадратӣ дар 8 маҳалла шаҳри Хуҷанд. 165,000 сум нархш. 65 квадрата 165,000 сомонӣ дар соколни этаж қарор дорад. баъди якм дар подвал қарор дорад. азиз, хуб, одамое ки эҳтиёҷ ба хонаи арзон дорен, ина марамат лозимтон боша. агар дар рақамҳои дастии ахириш 70 88 метавонен муроҷиат бикунен. бачако, дӯстон азиз, ҳамин чизе ки мо қабул мекунем, чизе ки меоем, ҳамаша навортон мекунем. ба ҳамин хотир навора ҳамаша тамошо кунен. хушука сабр ка тамошо кунен. иншоалло хонаи маъқултона меоен. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ 160,000 сомона астае ки якхонага квартира дар 9 этаж, масоҳати 45 квадратни метр дар 4 микрорайони шаҳри Турсунзода Регарда қарор дорад. 160,000 арзиш. хона дар 4 маҳалла, наздикии мактаб, наздикии Садиқ, наздикии роҳи калон срочно фурӯхта мешавад. 45 квадрата 160 иншоалло муомилаи соз бо дора. ҳолати коробка савдо карда мешавад. 45 квадрат духонагаи фасонам метавонен бикунен. далши маълумот тариқи рақамҳои WhatsApp ахириш 2228 аз думи канали Саудо ТВ. бо дорем канали Саудо ТЖ, дар оҷа ҳам хонаҳоро навор мекунем. телеграм канал бачаҳо силкаш дар таги комментария лозим боша дорен. дар оҷа наворо бо качествои баланд гузошта мешавад. мегзарем ба шашумин мерседеси фурӯшӣ. мерседес арзон буд, просто зуривар буд. байни хонаҳо да мондем, шояд ягон кас бихараш. мерседес бенз класс солаш 2002. мошин дар шаҳри Хуҷанд 55,000 арзиш. бензин газ, объёмиш 2, коробкаш автоматика. рақамҳои WhatsApp ахириш 0996 да занг бизанен. мега ки автомобил дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. срочно хуб савдо мешавад. 55,000 сомон муомилаи соз дорад. нафаре ки ба аз мерседес С-класси арзон состоянии соз кофтесен, ина ҳамеша иншоалло ки бигирем баракат меёбем. далши аз думи канали мо ҳамроҳи соҳиби мошин чахчах кунед бача азиз. ва дӯстон мегзарем ба ҳафтумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшии назди ҳавлигӣ астае ки дар шаҳри Кӯлоб, дар деҳаи Баҳористон, шаҳри Кӯлоб. 4 ҳуҷрага, 8 сотиқ замин, 300,000 нарх. 2 телефон рӯи экрани шумо. аз думи мо занг занед. 8 сотиқ кухни, баня дар дарун. номери соҳибхона рӯи экрани шумо. телефон 300,000 арзиш. барои зиндагӣ кардан тайёр, гирдаш маҳкам. проекти фасон замонавӣ. фақат сума меспорен, зиндагиро сар мекунед бачако. успет кунен, занг зада бигиренш. лайкотона гузорен, дар канал обуна шен. ҳамин наворое ки Саудо ТВ мегзора, ҳаракат када лайкотон қатӣ поддержка кунен. подписатсия ки кардем барои худтона. бо далши навор кардем. хонаҳои арзон ки гузоштем шумода SMS меравад. баъдан телеграм канал нафарое ки аз YouTube тамошо кардам наворора бо сифати качествои буланд дар телеграм мегзорем. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ астае ки якҳуҷрага квартира дар 5 ошёна ки масоҳати 42 метри квадратӣ, 8 микрорайони шаҳри Хуҷанд, 350,000 сомон нархш.
یک خانگاه همه چیز چورش با همه چیز چورش فروخته می شود. از جمله چیزی که دیدستین به همیا 350,000 نرخ معامله سوزم کرده می شود. زنگ بزنین چخ کرده بگیرنش. ویدیوها چخیلی بچکو، نوارو چخیلی، خونه ها ارزونن، خونه ها قیمتن. آیا یگان خونه به تاب دل از نوارهای سعودو تیوی میوین یا که نمیوین؟ یا که از کانال یگان بار خونه، زمین، کوارتیر سعودو کردین یا که نکردین؟ هوشمندیم فکرتون را کامنتر یکنین که برای ما گرینی وجنی بچست. و دوستان میگذاریم بر نهمین کوارتیرای فروشی. کوارتیرای فروشی است که یک خانگاه کوارتیره در 13 اتاژ مساحت 46 متر کوادراتی، ناحیه اسماعیل سامانی، شهر دوشنبه، 320,000 سامان. خانه فروشی در اشن از شرکت عزیزی 13 اتاژ، مساحت خانه 46.4 متر کوادراتی، کتلوان در روند ساختمان میگه. این همی حالتی که چخیلی که در رسم دیدسین اینجا اینو پروژه شو بچه عزیز، این همی خیلی پروژه میشوه. بعدا حوزی دالچی ساختمان انا همی حالت کردگی های 46 کوادراتش 320,000 سامان میگه. پیشی اشن جای زور بچه کازی، این طرف زلیانی، این طرف بزرگ مهرگان، این طرف پویون ترک سیزا و خلوصه دالشی زنگزه چخ کنه بگیرنش. و دوستان میگذاریم به دهمین خانه نزدی حولگی. باز خانه فروشی نزدی حولگی است که 2 سوتیق زمین داره و 4 خانگاه در ناحیه فردوسی در شهر دوشنبه، 450,000 سامانی. واتساپشون اخیرش 1001 زنگ زدن. حوله فروشی در دوشنبه در محله فردوسی، یعنی که ناحیه فردوسی محله حاصلات بوده است. دروی 4 حجره، مساحت 2 سوتیق زمین، پدولم دارد. از بازار کاروان تا خانه 4 کیلومتر رو مسافت دارد. خانه پدبای تیاره. معلوماتی بیشتر با تلفن 1001 اخیری واتساپشون زنگ بزنین بچه‌کو چخ کرده بگیرنش. 450,000 سامان یا چی نیمچی انشاءالله با سعادتون بکنم. فقط هر یک نواری که تماشا میکنین از کانال ما، هر یک خونه که معقول تونه از نمی ما زنگ زنین بچه عزیز. دوستان عزیز بگذاریم به 11مین خانه نزدی حولگی. باز خانه فروشی نزدی حولگی 445,000 سامانه هسته که مساحت حولی 2 سوتیق زمین، دروی 2 حجره، ناحیه فردوسی، شهر دوشنبه، 445,000 نرخ. محله گلبوته نزدی متپونک میگه. متپونکی ملیکه 1.5 سوتیق، 2 درخانه، کوخنی، تپچان، پدوالی 3x3، 2 تا حاجت خانه، درونه و بیرونه، 3 نمود آب هسته. خب دالشی برای دوی ماشینه میگم منالیت کردگی تیاره که نزدیکی مسجد مکتب 124، 445,000 سامان. دوستان چیزی که یافتیم روی کردین، خواهش کردین، نوار کردیم دالشی با برای رکلام مراجعه کنید. چیزی که دارین اگر خواهشی در کوتاه‌ترین مدت سودا دارین در واتساپ روی کنید رکلام کده فروشته میگذاریم بچه‌ها.